гиромӣ, хуш омадед ба канали Арзанда. Имрӯз ман ҷода шӯрбо кардастам. Гӯшти мурғ кати ҳозир мемонам ҷӯшад пурра камдар, баъд зирбакаша тайёр мекунам. Сковородкада инҷоҳоя ман ҳозир уборка кардастам. Ҷода Сиёвуш, Нилуфар хобай. Имрӯз рӯзи якшанбе, мехоҳам пурра ҳаракат мекунам ки бисёртар хонаҳои ҷамъгир кунам, тоза кунам. Баъд пагаҳ Нилуфар сайтик бурдан дар кор. Барои ҳамин имрӯз кор бисёрае. Ана ҳамин хел ман инҷои чӣ хеле ки мебинен ҳамашам хел аз сабабе ки баланди бадай ҳамаша лаб-лабда мондагӣ ҳастам. ҳозир ҳамаша мехоҳам пурра гирифта, полкаҳоша тоза карда. мана онҷода болода падаркаҳо ҳастанд ва ҳамаша гирам як тарафта монанд, барое ки ва ман истифода намебарам. Чойнику пиёла ҳастанд. мехоҳам ҳамаша як шкафта монда монам ва шкафи болои холодильник ана онҷа бурда монам нахсаре, барое ки онҷа намекушоям. аз сабабе ки инҷода бринҷу хеле чизо ҳаста, тез мекушоямша. мехоҳам ҳама ҳамин чизои манам хел бринҷу хел чизои ҳамаша ҳамин тарафта монда порядок кунам. анам хел мана ин якта падарка гӯем, ин падарка ваза анам хеле ино ҳамаш шишагин буд. ман фикр кардам ино пластмассаве, ки не шишагин. аз ҳадди бад некен суп сурхи заб зарди. ин кришкаш ман истифода намебарам, мемонам бо ягон каси дигара падарка мебарем гӯем. майонезам чойник пиёладай. ай ҳамин ман ҳами хеле чойнику пиёлаҳо хуштомани ман доранд. ай ҳами хеле вай ки ман инҷаҳо зард ман хел чизо доранд ку ҳаминаш агар ки микроволновкада мони агар чорах-парах мекардай пасни бидай. бо ман ин подставка дошта, ябор подставкаша бидем кани. мана ҳамин хел подставкаям мондагӣ тамом. и дарунашда ҳамин чойник пиёлаям хел мондагӣ аст тамом. дигар ҳеҷ хел не. кани бинам сураташда ихелию дарунашда умуман дигар хел. мана хел сабз. ман фикр кардам ки ҳамин хел, лекин ин хел набуда. ман инаш охирон набор гӯем. ман инаш болимени хушрудтар гӯем. чойникаш низ хушрӯ. ду шашта пиёла дошта, якта чойник. инаш хушрудтар ба фикрам. ана ҳамин хел ман порядок кардам. ай ҳама болода ман вай қандмонакҳоя мондам. як полкада як қандмонак ҷо мегирад тамом. ана ҳамин хел мондам шона. инҷода нон мевагиёя, инҷашта бо холӣ мондам ки бо ҳатман бо ягон чи монда мешад гӯем. ана ҳамин хел ман ҳозир танҳо ҳамин даруношона тоза кардастам тамом. баъд беруноша тоза мекунам ягон чикати трезашӯя карди тоза мекунам ки то ки хушрӯ тоза шавад. инҷода низ ай ҳама болошда вай тифали ки нав ҳаст, ҳоли истифода бурдагӣ нестам, ҳавая мондам. инҷаш низ холӣ ки семаш дастам намерасад, ягон стул бошад. баъд мехоҳам ягон хел контейнерҳои калон гираму ба дарунашда ҳамон бринҷу хеле чизои ҳамаша дар они ҳаминда монам. ако бринҷа 3 кило 4 кило мегирӣ ку барои ҳамин мехоҳам контейнерҳои калон гирам. ман дида будам бозори панҷшанбеда, рафта ҳатман мегирем. инҷода низ ҳамон пакетҳои бринҷу макарон ҳам хел чизо. инҷаш низ холӣ ҳатман бо ягон чи мемонемша. ҳанами ҳозир ман танҳо дуташа вай кардам тамом. ҳозир яко мани болоҳоя мекушам, барое ки инҷода посудаҳое ки барои меҳмонҳо ҳастанд, ҳавоя тагоша тоза кардан, ҳамаша порядок кардан дар кор. ана ҳамин хел мана инҷода посудаҳо ҳаста, инҷаш холӣ. инҷода низ посудаҳо вазаҳоя мондагӣ ҳастанд. бози ва посудаҳои овардагия низ мехоҳам ки ҳаминҷода ҷобаҷо карда ҳамаша як хел монам. то ки масалан як мошакушои чойнику пиёлаву ҳам хели чизо ва яшта масалан чизое ки он қадар дар кор нестанд, ҳавоя мондан дар кор. тамошобинони гиромӣ, мана хел бо набор хел падарка овардан гӯем. косаву пиёлаву
чойнику бо якта дига тарелка дорад. Набор овардан. Рости гап намедонам. Ай ман хидмана хеле ҳастанд. Хеле ки нишон додам. Аввал очамшон мегӯянд ки барои як хона масалан манин зардо барои як хона бо барои дига хона манин хел хар бо яктаи дига набор хар барои масалан маърака ягон меҳмони бисёр омаданда. Ман намехоҳам. Ман мехоҳам ки ҳамаш хел шавад барое ки ай набор манда бисёр ҳастай. Ва ман рафтам бозорда дидам ай ҳамин намуд мефурӯшанд бо алоҳида чанд қай хоҳӣ чӣ хеле ки хоҳӣ ҳама чизаш ҳаст. Ва ман мехоҳам ки ҳамин хел гирам, лекин очамшон мегӯянд ки бо и хеле гиред. Барои ҳамин ман ҳозир фикр кардам ки ай ҳамин набор гирам бо пурратар кунам. Хуб, ё ки ай ҳамин боз рафта гирам, лекин ба фикри ман рафта ай набор гирам бас аст. Ду набор барои ду хона меҳмони бисёрда ба фикри ман назай. Ҳозир иноя низ ҳамон болода мемонам шонам. Ино низ беҳад хушрӯча ҳастанд ки наку мешикани Нилуфар. Ана ҳамин хел инҷода чойнику пиёлаву тарелкаҳо шуданд. Кати мани хел вазачаҳо мобайнаш холӣ ва инҷода косаву вазаҳо шуданд. Акнун поёнае порядок мекунем. Ман инҷа полкаи боло холӣ ҳозир ашта. Инҷода аптечка, доруҳо, инҷода ягон қанд, ягон печени бошад барои Нилуфар ҳама вақт ҳамин контейнерда мемонам. Поёнда бошад фақат приправаҳо ва инҷода ин шири қоқ неста. Ин даруни инда ман кашаи сиёҳуша андохтагӣ ҳастам, то ки ҳам лошка дорад, ҳам удобни гӯем. Барои ҳамин инҷода кашаи сиёҳуша намехел. Инҷода бошад витишка ҳастай. Рости гап инҷода яктаи дига полка мешуд бо нақс тар мешуд, лекин полка нестай. Инҷода ҳама вақт ман инҷа банкаи асал ҳаст, равған ва равғангирак инҷода истодагӣ ҳама вақт намехел. Тамом дига инҷода ҳечи намемонам ман. Намехел. Ва инҷаш ки ай ҳама ҷои гӯем чизи бисёр ҳама вақт бардак ҳама хел титпит ҳама чӣ ҳозир ҳамаша порядок мекунем. Агар ки инҷода ҳамхол қутичаҳои мана барои кашаҳо бошад беҳад зур мешавад. Насиб иншоаллоҳ ман ҳозир инҷоя порядок мекунам ва имконият шавад пагаи дига ман бозор рафта ай ҳамон қутичаҳо мехарам. Хела шуд ки ман ва я нигоҳ кардастам ва харидани ҳастам. Акнун имконият мешавад рафта мехарем. Намехел. Бинед ҳамин дута полкаҳода қадиман мерасад ки ман чизое мемонам. Тамом болошда ҳеч не. Вай банкада семечка гирифтагиам ман. Ман ин полкаи болода ман инҷода афсани каша ин пуррай ман як бор ёки ду бор истифода бурдам. Тамом ай магазин гирифтам. Намедонам ин нам кашидагӣ чӣ хел аст. Беҳадам хел бунок ҳастай ки намешад хӯрда гӯем. Каша пухта ва ман хостам ки баъд вай ранги орд бар ин карда ягон чида андохта хӯрем. Рости гап ин пуррай дилам намешад ки партом ша. Инҷода низ кашаҳо ҳозир ашта манам хел кашаҳо мегирам. Се намуд каша тайёр мекунем гӯем. Субҳонада ана ҳамин манка ва овсянка. Намехел инҷода ҳозир набот, қанди сафед, Нилуфарда гирифтаги чӣ ва инҷода ҳозир ашта манам хеле кофеҳо хӯрдастам. Ҳиҷ намешавад ки ман бозори панҷшанбе рафта кофеи нормал мехарам гӯем. Намехел дуюм полка шуд. Ман инҷода асал, ман ҳама вақт асал ҳаминда мерезам. Инҷа кашаҳо се намуд, витамин, омегаю дига чизо, шакар, инҷода намак ҳаста. Инҷода саҳри варенӣ гирифтам, банкада наандохтам ша истад ягон чиккати пӯшондан дар кор. Инҷа чойқоқ, инҷа чойқоқи кабуд. Насиб иншоалло ятай дига ҳам хеле мегирам. Чой барои чои сиёҳ. Тамом. Акнун мана ин ҷои посудаҳо ва тамошобинони гиромӣ бо ай шумо як чиз пурсидан мехоҳам ки рости гап намефорад вақте ки ҳамин таги посудаҳо холӣ ҳай ягон намедонам мумкин ягон вақте мешавад ки посуда хушрӯ қоқ шудагӣ неста мемонемша ва ман хавотир ҳастам ки ҳамин баъд полкаҳо безеб нашаванд гуфта. Нависед ҳатман ман таги ҳаминода чӣ монам ягон поднос гирам ёки салафан намешавад. Хайр кардонам намешавад. Намедонам рости гап чӣ монам таги инода ки то ки полкаҳо безеб нашаванд.
даринаш пушида нашда. ҷои посудоҳо ҳамин хел истод, фақат чангоша тоза кардам, даруни шкафа дига ҳама чизаш ҳамин хел истода. ана ҳамин хел.